السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دوستان عزیز. خوش آمدین. خوش آمده بردارای عزیز. کنی نمیشه دوستای عزیز. خوش آمده وکیل جان. سلام علیکم. و علیکم سلام. خوش آمده شدی جان. سلامت باشی. آواز باشی دوستای عزیز. عشق رحمت گشت مایده مایده شکر الله. یکم لایک و سلامت باشی. چی گپ خبره دیگه؟ هیچی هم اینجا رحمت همه خوبه.
ای دوست خدای مهربان یار تو باد. ای دوست خدای مهربان یار تو باد. خورشید جهان همه دوستدار تو باد. ما اهل سخن دست دعا برداریم. فیض و برکات همیشه در کار تو باد. فیض و برکات همیشه در کار تو باد. چی گپ خبر دیگه؟ همه تا اینجا هیچ گپ خبر نیست سرکین جان. سلامت باشه رحمت کلام برای لایک زیر کرم. خوش آمده برادرای عزیز. سلام علیکم نفرین دیگه. خوش اومدی همه کسا. یا الله مهربان.
Анисабону салом ва алайкум салом. Хуш омадед модари азиз. Анисабону хуш омадед. Созем тенҷен модари азиз, саломатитон хуб аст? Созем акаи админ шукронаи Аллоҳ мешавад, раҳмат гаштем. Салому алайкум тиладода. Салому алайкум брат. Спасибо большое. Мана шинохтен Анисабону. Рости гап нест. Хуш омадӣ Сарвайрон, хуш омадӣ. Маем Сарвайрон. Так, ҳама каса созем. Хуш омадед. Саломат бош. Сарвайрон. Амбро чо мекунӣ? Болиқа дорем, мо амбур надорем. Болиқа аст, айна болиқа додум, тагии болиқара. Так, модари азиз, дамо соат ба вақти Москва 23:13 аст. Ба вақти Тоҷикистон 1:14 гӯем ҳозир. 23:14 шудаги аҷзада. Ҷуда 1:14 аст. Бале. Салому алайкум Рустами Бакриддин. Хуш омадӣ бародари азиз, сози саломатед хуб аст? Ваҳ, мо да 1:14. Бале. Шумо ба 1:14 шудааст соат дар Тоҷикистон. Мо ки ғарибие ки ҳастем, мисол ба вақти Москва, вақти мо, ман шаҳри Краснодарда ҳастам, ба вақти Москва 23:14 аст. Саломат бошед админ. Саломатиҳо аҳли байт хубанд? Худатон чӣ ҳол доред? Шукронаи Аллоҳ, ҳама хуб аст. Аҳли байтмон тен ҷамъсозан, раҳмати талом. Шукронаи Аллоҳ мекунем ки кор карисем ғарибида ҳама тарафа созем, алҳамдулиллоҳ. Худат чӣ хеле бародари азиз? Саломатит хуб аст? Кору боркор хуб аст? Баъди эфир мемонум сар пачақ. Баъди эфир мемонум сар пачақ. Саломат. Саломатиҳо хубанд? Мегӯяд дӯстон бакунӣ. Админ дастгирӣ кунем. Марам ма Фаррухшоҳ. Маем Сарвайрон. Сарвайрон ҳамин каналтам дастгирӣ кунем? Ине дастгирӣ кардагием ку?
Зинда бошӣ Рустамҷон, ҳакаи Рустами Бакриддин, саломат бошӣ. Ҳама каса хубин? Навзем худо сози навзӣ шукрона адо меша. Хуш омадем. Казон теҷи мана админи гӯем настоящий админи канал омадагиай. Казон теҷи омадагиай. Хуш омадӣ. Худо саломат бошӣ. охир Фаррухшоро дастгирӣ кардагием дар ҷиҳати видеоҳо бошӣ. Агар видео ман дурмода дида наметавонам, Фаррухшоҷон. Бози видео дурмода дида наметавонам. Ман ин навори туро Фаррухшо барвақт дидагӣ будам. Шояд мумкин комментария нависондагӣ бошад, мумкин не. Барое ки нав дуромадам лайка мондагием шояд. Акаи Рустам 40 сола менависонд охир. Чени ман буда 31 сол дорам. Ҳамсол будаем. Рустамҷон ҳамсол будаем. И акаи Рустам 15 солаи ман калон будаку. Акаи Рустам ман 16 солаам, ту 15 солаи ман калон будӣ, дидӣ? Саломат бошед дӯстам. Дурӯғ гуфт. Гӯям. Мисли дигарон ҳажда намегӯям. Зинда бошед.
аввал гуфтаsan ку айман 15 сол калон будӣ. ҳама каса хуш омадед. Садои фуран хуш омадед дӯсти азиз. Салом дӯстонам. Ва алайкум салом. 1987. 1987 кие? Ай ки 15 сол калон ҳастам? Аз ман. ина апаи Аниса, ин модари азизмон 1987 будааст. Гӯем аз хумон калон аст. худо коре накунӣ ки дар телевизион бутемад. Не, худо дирӯз пахши мустақим доштум дар канали Ҳунар ва табиат. Ҳеҷ ка наомад, одам кам омадагӣ буд. Ҳамин як 4-5 кас дуромадан, як камтар истодан биромадан, ҳеҷ ка наистода буд эфирда. Хатя эфирро барвақт кардагӣ будем. Хеле ин садои фурам наметонда ки очам чӣ дуфта буд. Оча дуфта буд ки говаро алаф кун, гова ҷӯш, хонаҳоро рӯ, деги табақро шу. Майлаш одамизод бо самим суҳбат дорад. Бо самимият суҳбат дорад. Саломат бошед. Худо ҳамаи эфирҳоро занако обод мекунанд. Не ки дар иғотии шаб ки меояд. Вуроди ҳоли то соати 12 хеле вақта будак, вақте ки худо соатҳои гӯем 12-ram эфир кардагем ба канали Казан. Ҳамқа омадагиам ки ҳодиса. Некем хеле вақт меёем дига, хай чӣ кунем? Вақти барвақт наметавонем карда, барое ки рӯзо ман дар ҳизи кор мекунам. Хулоса компютер агар гирён намонам, иҷода ки кор мекунем, кор мекунем, мушат мекунем. Мисол компютер дар иҷа мушат мекунам. Она ба исус толоб будан мегирем, халал мерасонам, наметавонам рӯзона эфир сар додам. Садаи фурам ба фикрам мана пурсида ки очам чӣ гуфта буд. Ман гуфтам ки хонаҳоро рӯ гуфта буд, гова ҷӯш гуфта буд, деги табақро шу гуфта буд. Ҳамн деги табақи шустанӣ рафта. Рангш гова ҷӯшидаи деги табақи ношуста монда. Рустам додар майлаш худо хоҳад. Так. қиссаи як бому ду ҳаво.
ду ҳаворо кӣ гӯш кард? Ё Аллоҳ! Аниса Булу мегӯяд ман ҳамсоли Ленин. Тахмин мекунем 40 сола мумкин бошанд. 40. Тахминан. Ина апаи Аниса тахминан апаи Казан 40 солаанд. Тахминан. ин қиссаро ман дар канал бо садоям сабт карда ҷой додам. Зинда бошӣ Киҷон, Рустамҷон, оли медурам мебинем иншоалло. Так, қариб ёфтиш. аз 45 боло Казан теши. ҳали ягон дигаш менависонад ки чени момаи ман бидӣ. Саломат бошӣ. Аз апаи Казан теҷе. Рустам пири бад гуфтӣ ба мега, дидӣ? Беҳтарина бадуна. Аллакай 10 лайк зир кардаям. Зинда бошӣ, саломат бошӣ, раҳмати калон. 5 нафарам дар пахши мустақим. Худованд нигаҳбонтон бошад. Раҳмати калон барои дар эфир ташрифоварантон. Даргоҳи маърифат Апаҷони ма ку? Апаҷоно дунамҷа нависондест Казан теҷе знаки зардакай. Аммо знаки каналаш гӯем зардай, чи гӯем суратаки каналаш хеле ка бутакай. Кӯтакай. Так, дальше мерем. Саломат бош. Хуш омадӣ Шорухҷон. Шорух чи як клити газови темто сагра. Аллоҳ. Админ клюжи саграми смайлик намуна агар аллергия мебурора. Даргоҳи маърифат хуш омадед додона. Дунёи дузах. Ҷаҳаннам дузах. Фикри хондан надорам. Вай дили ман месӯзад. Кани ку гап зан. Туй зуруш банка. Админ чӣ ба гапҳои мана нахондестем? Гапҳои шумо боло рафтеста. Ман гӯем нав шумо чӣ нависондаге? Ҳозир мехонем. Аниса нависонда ки шумо шӯхӣ дорен. Шумо ма нафаҳмидестам. Чӣ шӯхӣ дорад? Кира гуфтестен? Так. Админ чӣ ба гапҳои мана намехонӣ? Ҳамқа нависондӣ, тамом дига болода бу чӣ нависондагӣ? Беҳтарин Апаҷонам нависондаги, Анисаи Иброҳим нависондаги ки шумо
шӯхӣ дорем шумо? Ман нафаҳмидистам. Чӣ шӯхӣ кардем, ки Аниса апаи казон теҷе калонанд ё майдаанд? Апаи казан теҷе гуфтесам, ку тахминан 40 солаанд. Тахминан 40 солаанд. ҳақиқат хуш омадед, мега ҳақиқат официал омадааст. Хуш омадед, бародари азиз. Саломат бошед, дӯстои азиз. 7 нафар шудаи аллакай. саломати сарбаланд бошад ҳамотон. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё Раб ба сӯи ин ҷамоат кун. нигоҳи раҳматат ё Раб ба сӯи ин ҷамоат кун. ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. зинда бошед дӯстои азиз. дӯстони азизам, агар шумо донистан хоҳед, ман мегӯям 1979. Так. Абрис. Че? Не хочу. Я там водичку попью потом. лаззат хуш омадед. райгоҳи маърифат вай бомба дар гул рӯӣ накардем. дирӯз бародаро пахши мустақими як бародари ӯзбекмон дар омадем. хулоса бародармон конкурс доштааст. дар омадем, баъд ба ҳама забони русӣ нависонда меша, ки мисол ту чӣ мусалмон ҳастӣ? ҳамахел нависонда меша. баъд хонда комментарияро. баъд гуфт ҳо, баъд ба кӣ мешидум? Гуфт мусалмонум. гуфт. баъд хулоса навишта меша, ки гуфтум, ки медонӣ, ҳамина медонӣ, ки ҳамин коре ки ту кардаси ҳамин ҳаром аст. мега, ки ҳо. ба ман гуфтум, ту хата чӣ хел мусалмон меҳисобӣ? ки короче раст гирифт блокум кард. моментально гирифт блокум кард.
моментально гири блок кар карочи. Дига дуромада натунистем пахши мустақимаш. Ки админ? Намедонам, канали як бародар буд, бародари ӯзбек буд. Забони тоҷикӣ вахше гап назадеста буд, ӯзбекӣ гап задеста буд. Онҷо ба фақат бародарои ӯзбек мон буданд. Хулоса дар ҳамон канали ҳамон бародар. Ҳақиқат дар чӣ буд? Саволат надодам. Так, салом, устоди азиз, хуш омадем. Дунёи забонҳо хуш омадем. Устод, знаки каналтонро алиш кардем ку? Хуш бошед, апаи казан. Так, дальше. Рустамҷон, силкаи каналро бага дастгирӣ кунед, бародари азиз. Админ чӣ ба намехонӣ навиштагии мара? Навиштагиатонро хондестам ку бародаро, кам хондестаму силка бисёр мемонед, навиштагиатон пропускат мешавад. Бихон. Нависондан гирем мехонам бародаро. Админ чӣ ба? Спокойно шуд. Не, кори хуб кардӣ, устоди азиз, кори хуб кардем. Ай ҳокимҷоныш халос хӯрдем, бо Шорухҷоныш пайдо шуда, иншам бихон нависондеста. Дод дар дасти ҳокимҷону ҳамин Шорухҷон. Ин якта будан смайлик монакуш, дута шудан вои сағиро. Банка ҳози нанависем, бо мегӯй ку нависен. Ман ки ҳокимҷон, ман дар канали худам банкам, ман дар иҷа банка нестам. Так что можеш этого не говорить. Ман дар канали худам банкам, ман дар иҷа хали нестам. Худо то хондана ёд нагирӣ, эфира накаш. Не, мехонам, ман хонда метавонам, просто мегзара мера охе. Казан хай майлаш. Навиштагии моро намехонед, нағз монед. Ҳақиқат, бародари азиз, роҳафтода нашавед. Ман ҳамин бародароро ҳамин аввал хотиррасон мекунем ки ман ҳамин комментариятонро вақте ки гап задаиста бошам дар бораи ягон чӣ, ман комментарии ягонтатонро намехонам. Барои ҳамин хафа нашавем бародаро. Ҳамин хондум, мехонам иншоалло. Мисол мо иҷода ҳар як гапи рафта ки ягон гапи сафсатаи мисол беҳуда нависондагӣ бошад, ман гапи сафсатаи беҳударо хонум рафтан гирам, бародари азиз. Барои ҳамин хафа нашавен. Ҳамин як рӯз як гапҳои фасод нависондиам ки гапҳои моро намехонем. Мегӯям медурам гапҳошонро мехонам, як гапҳои гӯем шармовар менависонанд. Барои ҳамин хафа нашавен, ягонтатонро пропускатам кунем, хафа нашавед бародари азиз. Так. ҳақиқат ҳеҷ чиз нанависондӣ ку? Мега Казантеҷе. Шорухҷон ҳичи нанависондӣ, ҳамин хандаву смайлики холӣ мондӣ. Мо акаву додарем, қатъи ҳокимҷон. Ман медонам шумо ҳамун ҳар дутон ҳамун якҷоя таваллуд шудагием. Якта дар Фархоро, як дигар дар Қумсангӣ. дӯстоне ки мехоҳанд забонҳои хориҷӣ аз ҷумла
забони англисӣ, русӣ, тоҷикӣ ва дигар забонҳоро омӯзанд, марҳамат ба канали мо низ меҳмон шаванд. Бардори азиз, мана канали дунёи забонҳо устоди азиз монда дар ин обуна шавен иншоаллоҳ. Каналшон канали бисёр хуб аст, барномаҳои хуб доранд. Забономӯзира гӯем чанд намуди забонҳоро нишон медиҳад. Медароем иншоаллоҳ ягон чи баъз худ мекунем. Худо ай куҷо мехонӣ, ман бисёрша намебинам. Мумкин шумо набинед, не ки ман ҳамаша дидестам, шуморо намедонам. Уная девнай дигариш ай ваҳдат гап задистай, ку бо худша намега о чапотие. UFC кадоме буд? UFC омад, хуш омад. UFC малаток дар дасташ, кадомеро заданӣ омад UFC? Ташаккур админ. Саломат бошем, саломат бошем. Раҳматулло. Аллоҳ. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум салом, садои фарҳам, хуш омадӣ. Так. алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадӣ. Так, дальше. Акаи Шорух ҳамиҷам ҳастӣ? Так. Ва алайкум привет. Так. Ина. Шорухҷон, ва алайкум привет не ҳошим? Ва алайкум ассалом нави Софӣ. UFC хуш омадӣ гуфтеса Казантезе. Садои фурҳам Дударҷон, барои бори дигар хуш омадӣ. Так. Даргоҳи иҷа хонаи маҳай. Раҳматулло. Так што хуш омадӣ хонаи апам меҳмонӣ омадам. Так, саломат бошӣ. Так. Камерачиҳои муҳтарам, ҳама каса хуш омадед. Так, дарси UFC админ я вақт мара занг зада будӣ, тенҷӣ буд? Ман намедонам, бовар кунед, ки ман намедонам чӣ хел ман шуморо занг задам. Чӣ хел ман шуморо занг задам? Шумо UFC холӣ нависондагӣ, не ки ман дар асл намедонам шумо кие, бардори азиз. Акаи Шор. Акаи Шорш чӣ бошад? Шорух. Хуш омадед. Даргоҳи маърифат. Так. Номи канали пешинам метонем бад. Ягон сабаб будааст да занг задам, бардори азиз. Метонем буд. Кани як видео тамоман, як видеото дурум бинум, ягон чи будааст, ки ман занг задагӣ. Ман беҳуда занг намезанам. Як силка, як видео тамом кани бинем.
آخه من همیشه در حیران میشم که کانال فروختم رفت. آخه همیشه در من حیران میشم که رقم تلفن تو رو من چی گرفتم ایکی گرفتم من تو زنگ زدم که یو اف سی فورا با короче дега шуштани рафт. Косаву таваққа шуштаю дега хелаш буромада. Акаи Шорух мега иҷа хонаи моа. Ин додарам дӯстон теве ҳай. Ин сағира бо чӣ рӯи кармонда? Ин сағирам навишагиша ман скриншот кара рӯӣ кара ки ту ҳамина хун. Шоди имрӯз лентада як конкурс буромад. Баъд дур омадам, як кас навиштаистае ки ман дар ҳаҷм. Баъд гуфтум ку бугӯ конкурс ҳаромай, ку чӣ мегӯям? Баъд гуфт ҳо ҳаромай. Баъд гуфтум хай чӣ дар рафтай? Чӣ ба огоҳ намекунӣ? Тавба канам худо. Ки ҳамû бародар охир каналаш мо метонем буд ҳамû рақамҳои вай ман аз куҷо ёфтам ман вайда занг задам? Ман вайда ҳайрон мешум. Хай ман алла карам. Е сағира барахта рав хо рав ки бисёр баъд смайлик монди ҳамин смайликҳои ту ҳам бар ҳамҷора маҳкам кард. Ин сағира як тане 1000 та рӯй кара сурат. Дар коммент навишти номрота партобама партофтум. Так. Бия ҳамин UFC дея кликем. UFC кане охир ман занг зада будам қатъият гап зада будам ё ки не? Ё ки гап назада будам ки UFC? Дига гафа дигар кардам. Мехелам. Хай ба гузашта саловот.
Не, ба ҳар ҳол охир гуфтестам ку мега хайр ба гузашта саловот. Бале, ба ҳар ҳол бародари азиз охир ман гуфтестам ку чиз ман мисол беҳуда занг намезанам. Мумкин ягон кор ғалтидаги аз занг задагиам. Ҳамин силкаи ҳамун видео тамон ё ки меги канала фурӯхтума? Ина силкаи канали пешинаам. Ҳозир бист. Ман дурам. Моро ба ҷафо куштаву ҳайрон шуда бошӣ. Моро ба ҷафо куштаву ҳайрон шуда бошӣ. Хуни дили мо рехта пушаймон шуда бошӣ. Так, мана UFC силкаи каналашон мондаст. Ман дар силкаи дигариш дуромадам. Оинаи канал да ман обуна шудагим. Ҳозир Нуриддин Нуриддин блогер агар номуша, так дальше. Инҷа бародари азиз, ман дар бораи кадом видеое занг задагиам? Дар ҳамин комментария мегӣ? Номер пурсидагиам? Ман хулоса дар бораи ҳамин кадом номери телефон чи барои ҳамин видеоҳо, дар бораи ҳамин видео срочно якум супер. Ман занг задагим барои кадом видео занг задагим, дӯсти азиз, не ки намедонам барои кадом видео.
Ки UFC додардини ма ҳай акай шудӣ. Так, Яздис. Саломат бошен. 5 нафарин дар пахши мустақим зинда бошен. Раҳмати калон барои ташрифоварантон дӯстои азиз. Садои фуран бошу аъло зинда бошед. Апай Казан хонда метонӣ? Чиро хонда метонам? Арабиро мегӯям. Саломат бош, садои фуран. Иншоалло мехонам, бале. Так, моро ба роҳи рост ҳидоят бинамоед. Сад дариғон меравем, мо навҷавонон дар лаҳад. Сад дариғон меравем, мо навҷавонон дар лаҳад, бо дили пурҳасрату бо чашми гирён дар лаҳад. Хӯроки морону кирмон мешавем дар зери хок. Хӯроки морону кирмон мешавем дар зери хок. Гар ту шоҳӣ, гар ту мирӣ, гар ту султон дар лаҳад. Так, модари азизмон оилавӣ дар Олмон омадааст. Хуш омадед, модари азиз. Созен, саломатитон хубай? Кору буракотон хубай? Зиндагикотон хубай? Фарзандакотон созанд чинҷанд? Так, 13 лайк. Ассалому алайкум хоҳарҷони қандум админка ва додарҷони азизум админ. Созен нағзем фаромӯш кардам ай эфирут хоҳарҷони қандум Казан. Ина омадум. Саломат бошед. Мошаалло, додарум фурам. Так, апаи олмонӣ хуш омадӣ. Апаҷони меҳрубонам. Так, бале. Бихонен илтимос. Бале. Алҳамдулиллоҳ созам, додарҷони азизум админ. Саломат бошед. Ёд кун, чун Юсуф ба падари худ гуфт: эй падари ман, ба дурустӣ ки ман ба хоб 11 ситора ва
офтобу моҳро дидам. Инҳоро барои худ санҷида саҷдакунанда дидам. Так, дальше мерем. Хуш бошен, хоҳарҷони қандам. Так, дальше. Гуфт: эй писараки ман, хоби худро пеши бародаронат баён макун, ки он гоҳ дар ҳаққи ту ҳилае андеша кунанд. Ҳамоно шайтон душмани ошкори одамӣ аст. Бале, чизои муфид омадааст. Зиро казан таҷид мешуданд, ки апаҷони молмунӣ алейхтон бар салом. Ҳеҷ гап не. И апаҷони моро ҳеҷ вақт фаромӯш намекунад. Апаҷон зинда бошанд. Чизои муфид омадааст. 14 лайка мондааст. Ассалому алайкум. Созен, хубен, тинҷен, дурустен, бардамен, бақувватен, зиндагиҳо хуб ҳама кас аст. Шукронаи Аллоҳ мешавад. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ ва баракатуҳ. Чизои муфид хуш омадед, дӯсти азиз. Саломат бошед. Так, дальше мерем. Садои фурон мешунад, ки ва ҳаминчунин. Так, ҳамчунин. Яъне он чунон ки ба хоб ба ту намуд, так Парвардигорат туро баргузинад ва ба ту илми таъвилул аҳодисро, яъне таъбири хобро биомӯзад ва неъмати худро бар ту ва бар фарзандони Яъқуб тамом. Зинда бошед садои фурон. Апаи казан хуш бошен, саломат бошен. Так, муфид нависонад, ки акаи ҳунар хуш бошен, саломат бошен. Чизои муфид, зинда бошен. Яъқуб тамом кунад, чунин ки онро пеш аз ин бар ду ҷадди ту Иброҳим ва Исҳоқ тамом карда буд. Ҳамоно Парвардигори ту донои устуворкор аст. Бале. Ба дурустӣ, ки дар қиссаҳои Юсуф ва бародарони ӯ барои суолкунандагон нишонаҳо ҳаст. Бале. Так, як бори дигар хуш омадем. Дальше хуш бошен. Машааллоҳ, беҳтарин суханҳо. Саломат бошед садои фурон. Так, дальше мерем. Садои фурон, дугарҷон, хуш ба ҳолатон. Так, дальше. Чун гуфтанд Юсуф ва бародари ҳақиқии ӯ наздики падарамон аз мо дӯсттар аст ва мо ҷамоате ҳастем. Ҳамоно падарамон дар хатои зоҳир аст. Юсуфро бикушед ё ба замини ғайри маълум биафканед, то таваҷҷӯҳи падари шумо барои шумо ҳалли хулӣ шавад ва то
تا بعد از این گروهی شایسته باشید. یعنی توبه کنید. ولی یا الله رحمه. میخانیک آمد. السلام علیکم. و علیکم السلام. خوش آمدی میخانیک برادر. گفتی دادارم کامیرچی ها خوش آمده. یوسف را بکشید تا اینه خوندیم. خواه درشه میخانیک خوش آمدی. دیدم در گوشه تنگ است. چخیر شما؟ نقص احمد. دلم در گوشه تنگ است. چنان مشکل و خرسنگ است که جای تو برادر جان. یا الله. سوزن همتان برادرای عزیز. سلامتی کتان خوبه؟ کار براکتان خوبه؟ الک 16 تا لایک زیر کردین. زنده باشین. رحمت کلام خداوند همیشه نگهبانتان باشه. کی میخانیک شما چه خیلی این سلامتیتان خوب است؟ کار و براکتان خوب است؟
یعنی 4 نفر هستیم. 4 نفر هستن. خیر برادرها، حالا هیچ کنار رفته 4 نفر همینجا دین. یک دعای خیری همه وقت، همه دعای خیر همه تیمتونه انشاءالله. همه دعای خیری همه پیشینمون انشاءالله در شما میتیم. همیشه هم کفایه. بعد افیر به انجام میرسونیم برای که 1 ساعت 12 منوت شده الکی. برادر جناب، خداوند همتون عمری دراز تیه و رزق فراز تیه و اقبال نیکتان تیه و اهل توفیقتان کنه، اهل مؤمنتان کنه و هر جا سفر میکنین خداوند سفری سفیدتان تیه و سفری بی خطرتان تیه و ساق آمدین به این مهاجرت برای یک گرده نان یافتن. سلامت به دستی پر به کیسک‌های پر گوییم و لب خنده به پیش پدر و مادرتان، به پیش زن و فرزندتان، به پیش خویش و اقرباتون انشاءالله سلامت و سربلند برگردین. خداوند کریم عمری درازتان که و رزق فرازتان که و همیشه سربلند باشه. دوستای عزیز، خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی. خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی، که تو قادرترین قادرانی در نگهبانی. نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن. نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن، که هر وقت تو خواهی این جماعت را شفاعت کن. نفرایی که بی فرزند هستند خداوند فرزند صالح و صالحه نصیبشان دارد. نفرایی که بیمار هستند خداوند بیماری‌هاشان شفای کامل و عاجز عطا فرماید. نفرایی که آرزو و هوس‌ها در دلشان دارند به همه آرزو و هوس‌هایی که به دل نیت نیک دارند انشاءالله به همه آرزو و هوسشان رسانیشان و به همه آرزو و هوسشان جامعه عمل کشه انشاءالله. برادرای عزیز همیشه با یاد الله باشین، همیشه دعاگوی یکدیگر باشین. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم اغفر لی و لوالدی و الاستاذ و جمیع المؤمنین و المؤمنات و المسلمین و المسلمات الاحیاء منهم والاموات انک مجیب دعوات و رافع درجات و منزل برکات و قاضی الحاجات برحمتک یا ارحم الراحمین. ای فتاح بخشنده بگشا دل بنده، تا بنده مسلمان شو خواننده قرآن شو. خوش آمدین برادرای عزیز، رحمت کلام. خدا رحمت به شما هم برای دستگیریتون می‌دارم. سلامت باشین، زنده باشین. صدای فورم من در سروش زنگ زن از ما افیر قطع میکنم. سروش من در زنگ صدای فورم اونجا باشی. سروش نه فقط کار نداشته باشی زنگ زن من حتما. محل در امان الله. خداوند نگهبان همتون دوستای عزیز.